Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бурди хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурушӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун. Дастгирии моро фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фурушӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар канали мо ба реклама гузоранд, мархамат бародаро, ракамои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед. имо ватсапп ҳастай ва авон бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгиротон, барои лайкотон, фикротон ҳатман бародаро дар комментария нависен. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якам мошини фурушӣ ҳастай Audi A4 соли барориш 1998 дар кузофи седан. ранг бошад сурх, мотор 1.8, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, краскаш заводскоя, кондитсионер дорад, кор мекунад 100%, рулевой кор дорад, гуфта як тарафаш сахтай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша бошад гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 85000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай мархамат занг занед. барои маълумоти бештар бародаро, ракамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. дуюм мошини фурушӣ масай ВАЗ 2115 соли барориш 2001 дар кузофи седан. абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега мотор ходовой коробкара корш нестай, 4 баллони 75-80% дора, задагӣ нестай, мошин срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд ва нархша бошад гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 85000 рубл. харидори конкрет бошад гуфтай бо арзона мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрандан муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фуруши мо ҳастай Иран Хондра Саман соли барориш 2008 сол дар кузофи седан. ранг бошад серебристи, мотор 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нест, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 117000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо савдо мешавад, арзон мекунем дар пеши мошин фақат. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрандан муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фуруши мо ҳастай Mercedes Benz C класс соли барориш 1996 дар кузофи седан. ранг бошад сабз, абъём мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, газ евро 4 задагия, 4 электропакет дора, 4 дискаи рамашка задагия, обогрев сидению, ҳуҷҷатҳои солонаш буд шидагия, қати танировкаш срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 56000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 365000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай савдо мешавад фақат дар пеши мошин. алиша мешавад вариантҳо бошад пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрандан муроҷиат кунед ва маълумоти бештари худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фуруши мо ҳастай Opel Vectra A соли барориш 1995 дар кузофи седан. абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, состояниш 100% камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 150000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо арзон мешавад. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрандан муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашам мошини фурушӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузофи универсал. ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародаро ба нархша бошад гуфтесай 34000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 221000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экрандан занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фуруши мо ҳастай ВАЗ 2107 соли барориш 2003 сол дар кузофи седан.
ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳош буд шидагияй, срочна фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтасай 8000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 52000 рубл. Харидори айни боша гуфтасай бо арзонам мекунемша. Барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фуруши муассисаи Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш, механика. Мошин гуфтаи састияниш беҳтаринай бензини холияй, ягон дард надорад, 4 баллони нав дора, мотор хадавои салон навай, краскаш боша 80%, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша мега 30000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 195000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем дар пеши мошин фақат. Барои маълумоти бештар рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нӯҳум мошини фурушӣ ҳастай Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузуфи хетчбек, ранг боша сурх, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш, механика. Мошин гуфта як сола ҳуҷҷат ҳаст, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, задагӣ пусидагӣ умуман надора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтасай бародар 37000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 241000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо арзонам мекунем. барои маълумоти иловагии бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурушӣ ҳастай Opel Vectra аз соли барориш 1993 дар кузуфи хетчбек, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш, механика. Мошин гуфтаи састияниш сурата маълумай, тозаи задагӣ надора, маладёжни кадагай, капотуш торш гуфтаи багаж ламинати сиёҳ кашдагай, чехол ҳама чӣ дорад, дар рӯи пеш кнопка, гази бензин 100% кор мекунад, 10 литр қати гуфтаи газ қати, сатта мегарди, хадавоиш созай, мотор зверай, расход надора, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтасай 17700 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 115000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо арзон мешавад, алиша мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурушӣ ҳастай Audi A4 соли барориш 1995 дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш як сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтасай 25000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 163000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи савдо мешавад фақат дар пеши мошин. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурушӣ ҳастай BMW 3 серия соли барориш 1991 дар кузуфи седан, ранг бошад серебристи, мотор 1.8, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш, механика. мошин 100% камбудӣ нестай, документ дора гуфтай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дора ва нархша боша гуфтасай 17000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 110000 рубл. харидори айни боша гуфтай мархамат занг занед, арзон мешавад, алиша мешавад, ба ягон мерседес дизелни гуфтай боша вариантҳо дошта пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара бародаро бо дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурушӣ муассисаи Daevo Leganze соли барориш 1998 дар кузуфи седанай, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш, механика. мошин гуфтаи нахаду камбудӣ нест, баллонош нав, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтасай 9000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 58000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтай бо арзоншам мекунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат کنید و معلومات ایلاوگی خودی برادر دریافت کنید. و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان‌های ما مثل هر وقت به انجام میرسه. رحمت که نو را تا آخر تماشا کردین، زنده و سربلند باشین. برادران ما هر روز اعلان‌های نو به نام مشینوی فروشی داریم. ما را دستگیری کنید تا نوری آینده خودتون احتیاط کنید در هر جای باشین. خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد.